салом дӯстон, боварӣ дорам ки шумо ҳам ба интернет барои фаҳмидани ояндаи Месси ворид мешавед. мо ҳам вазифадор ҳастем ки дар ин бора маълумоти охирро аз манбаъҳои боваринок бигӯем. ногаҳон эълон кардани қарор дар бораи аз Барселона рафтани Лео бисёриҳоро ғофилгир кард. 99% мухлисони Барса ба ин бовар надоранд ва фикр мекунанд ки бо ин роҳ даста ва худи бозингар ба Ла Лига фишор меоранд то ин ки Хавиер Тебас барои боқӣ мондани истораи асосии мусобиқа гузашт намояд. Аз ҷониби дигар аз даст додани Месси барои Ла Лига ҳам зарари калони молиявӣ меорад. Спонсорҳо аз идомаи ҳамкорӣ даст мекашанд. Аммо аз ҷониби дигар барои Месси шуда президенти Ла Лига ҳам намехоҳад ки қонуншиканӣ кунад. Шояд Хавиер Тебас ҳамроҳ бо Лапорта маслиҳат карда буданд то ин ки бозингарони нолозим барои Барса тарки даста намоянд, аммо ягон нафари онҳо парвои касе надоранд. Гуфтам мумкин аст ки Месси худашро барои Каутино, Дембеле, Умтити ва Пьянич вори бозингарони муфтхӯр қурбонӣ кард. Акнун онҳо чӣ гуна виҷдонашон қабул мекунанд ки дар мавсими оянда ба майдон набаромада маош гиранд, дар ҳоле ки Барса капитани худро аз даст дод, ягона нафаре ки натиҷа нишон медод. дӯстони азиз, воқеан ҳам умед намондааст Месси дар Барселона фаъолияти худро бо ҳасрат ба анҷом расонид. баъди интервю президенти клуб Жоан Лапорта аксарияти футболбозони Барса бо Лео хайрухуш карданд. Месси ҳам аз пайи зиндагии худ шуда аллакай дастаи нав пайдо кардааст. бародари шайх Ал-Хелайфи дар саҳифаи твиттери худ эълон кард ки ПСЖ бо Лионел Месси шартнома имзо кардааст. рӯзи 2 август манораи Энфилд Мессиро дар дастаи наваш муаррифӣ хоҳад кард. ПСЖ Неймарро ҳам ҳамин гуна муаррифӣ карда буд. аз ҷониби дигар ин вариант барои Месси беҳтарин аст. фикр мекунам бо ПСЖ имконияти зиёдтар хоҳад дошт ки дар Лигаи Чемпионҳо ғалаба намояд назар ба дастаи захмишудаи Барселона. шумо ба ин розӣ шуда метавонед дӯстон? дар ин бора андешаи худро дар комментария нависед. мо бошем ду хабари дигар дорем ки ба он ҳам трансфери Месси таъсири худашро расонидааст. дастаҳои Англия мехоҳанд қаҳрамони Италия клуби Интерро ғорат кунанд, аммо аҷоибии кор дар он аст ки ин ғорати оддӣ нест. барои чунин ғорат Интер метавонад маблағи ҳангуфтро соҳиб шавад. гап сари фурӯши футболбозон меравад. Челси мехоҳад Лукакуро бигирад. дастаи дигари шаҳри Лондон бошгоҳи Тоттенхем ҳамлагари дигари асосии даста Лаутаро Мартинезро гирифта нест. пешниҳоди якуми лондониҳо барои харидани футболбози аргентинӣ 70 миллион евро мебошад. роҳбарати Нерадзури ишора кардааст ки хоҳиши фурӯхтани Мартинезро надоранд ва ба ҳар роҳ кӯшиш хоҳанд кард то ӯ дар даста нигоҳ дошта шавад. аммо баъд аз ҳолати Лукаку он қадар боварии комил ба гапҳои роҳбарияти Интер нест. Лукаку ҳам аз он тоифаи бозингароне буд ки трансфераш ба дастаҳои дигар номумкин маҳсуб мешуд. нархи харид ки баланд гуфта шуд дарҳол андеша тағйир ёфт. дар ин ҷо ҳам метавонад ҳамин ҳолат рах бидиҳад. 70 миллион кам бошад, пас Тоттенхемро лозим аст то хазинаи худро холитар намоянд. гуфта мешавад ки агар дастаи шаҳри Лондон барои харидани Лаутаро Мартинез 90 миллион евро пешниҳод кунад, роҳбарияти Интер ин пешниҳодро дида хоҳанд баромад. яъне ҳамон гапу кор рафта дар ниҳояти кор то маблағ мерасад. Тоттенхем оҳиста умеди худро аз Харри Кейн канда истодааст. нобиғаи Тоттенхем Харри Кейн борашро ҷамъ карда интизори гуфтушунидҳои Тоттенхем ва Манчестер Сити мебошад. аз ҳамин лиҳоз дастаи шаҳри Лондон дар талоши он шудааст ки мавқеи ӯро бо футболбози дигар пур кунад. Нуно Санто ва Даниэл Леви дар симои Мартинез ҷойгузини Кейнро мебинанд. яке масъалаи дигар ҳам ҳаст. ин шахсияти Леви мебошад. ӯ барои сарф кардани маблағ ягон бор омода нест. бо эҳтимоли зиёд Тоттенхем то охир мубориза мебарад ки ҳамлагари аргентиниро ҳарчи арзонтар харад. аз фурӯхтани Кейн маблағи зиёд ба даст хоҳад омад, вале ин ҳам кафолати онро дода наметавонад ки Леви аз 70-80 миллион қиматтар барои харидани футболбоз сарф кунад. рафтани Месси аз Барса ба ҳақиқат табдил ёфт. ин афсонае буд ки солҳо бо он ҳеҷ кас бовар надошт ва бо он мухлисони Барсаро пеш аз хоб метарсонинданд. дар маросими видео ашкони қатори Месси дили ҳазорон мухлиси Барсаро ва футболбози аргентиниро суроғ карданд. акнун ин ҳақиқат аст ва бояд онро қабул кард. дар маросими видео рӯзноманигорон ба Месси суол дода дар бораи дастаи ояндаи ӯ пурсон шуданд. Месси рӯи рост нагуфт ки ин ПСЖ хоҳад буд. футболбози аргентинӣ танҳо ишора кард ки гуфтушунидҳо ҷараён доранд, аммо президенти Барселона Лапорта тасдиқ кард ки дастаи навбатии Месси маҳз ПСЖ хоҳад буд. طبق خبرها در نزدیکترین فرصت‌ها مسی در شهر پاریژ از معالجه طبی می‌گذرد. حتی خبر داده شد که بعد مراسم خیرخوش مسی در حال به پاریژ رود. روز یکشنبه جزء آخر شهردنامه مسی در گفتگوی نمایندگان پس‌ژ و فوتبالباز آرژانتینی حل و فصل خود را یافتند. یگان دسته در به دست آوردن مسی نزدیک به پس‌ژ قرار ندارد. در این گزارش نقش نیمار بزرگ است. او با پرزیدنت پس‌ژ و رهبران دسته فشار آورد. اول با آمدن مسی باور نداشتند، ولی پس از
аз як занги телефонии Месси ба сармураббии даста Почетино дар дили ҳамаи парижиё шӯлаи умед пайдо шуд. Акнун рафтани Месси ба ПСЖ ба ҳақиқат хеле наздик аст. Ҳамагон ба ин трансфер бовар доранд, вале барои амин шудан танҳо хабари расмии гузаришро интизоранд. дар премер лигаи Англия дастаҳои даъвогар ба чемпионӣ дар бозори трансфери рақобатро оғоз карданд. Манчестер Сити бо арзиши 100 миллион фунт стерлинг Ҷек Грилишро харидорӣ кард ва чунин ба назар мерасад, ки Гвардиола беҳамлагар бозии дастаашро ба роҳ мемонад. Аммо ин дар аввалин бозии расмии онҳо ҳис гардид. Сити дар суперҷоми Англия аз Лестер шикаст хӯрд ва дар бозии дебюти худ Грилиш чунин аҳвол дошт. Акнун Гвардиола фавран талаб мекунад, ки барояш ҳамлагар харидорӣ намояд. Ҳарчанд баъд аз трансфери Грилиш мутахассиси испанӣ гуфт, ки дигар барои харидани бозингари гаронарзиш пул надоранд. Аммо ҳоло мебинем, ки аз ягон ҷебаки шими шайхи араб вақти шустушӯ як чеки иборат аз 100 миллион евро пайдо мешавад ва Сити ҳатман ҳамлагар харидорӣ менамояд. Як нафар лозим аст, ки ба дарвозаи Лестер гол занад. Агар ин корро накунанд, дар мавсими нав боз ҳам дар Лигаи Чемпионон муваффақ намегарданд ва дар Премер Лига ҳам имкони қаҳрамон шудани Сити зери суол меравад, чунки Челси ба даъвогари асосӣ табдил мегардад. Дастаи шаҳри Лондон барои собиқ бозингари худ ҳамлагари азимҷусаи Белгия Ромелу Лукаку розӣ шуд 115 миллион евро пардохт намояд. Фабрицио Романо хабар дод, ки имрӯз барои гузаштани ташхиси тиббӣ Лукаку ба Лондон меояд ва шартнома имзо карда мешавад. Чунин ба назар мерасад, ки баъди сарсониҳои зиёд дар Англия Лукаку ҳеҷ гоҳ ба ин ҷо дигар бар намегардад, аммо пул кори худашро кард. Ҳамлагари белгиягӣ дар аввал мегуфт, ки ба ҳеҷ ваҷ Интерро тарк намекунад. ӯ дар дастае, ки аз нав шукуфту гул кард, то охир содиқ мемонад. Аммо баъди рафтани Антонио Конте ҳамаи чиз тағйир ёфт. Дастаи шаҳри Милан ба мушкилоти молиявӣ мувоҷиҳ шудааст ва маоши зиёде, ки ба Лукаку пешниҳод гардид, дар 12 миллион евро солна зарар намекунад. Ба ҳамагон маълум аст, ки Челси ба касе ду бор имконият намедиҳад. Вернер як соли дигар дарвозаро ба нишон гирифта натавонист. Акнун ӯ дар курсии эҳтиётӣ нишаста назорат мекунад, ки чӣ гуна Лукаку ин корро анҷом медиҳад. Агар ҳамлагари белгиягӣ мисли мавсими гузашта бозӣ кунад, Челси барои чемпионӣ ба даъвогари асосӣ табдил мегардад. айни ҳол аз ҳама одамони ғамгин дар олам мухлисони Барселона бошанд. Футболбозе, ки бе ӯ Барсаро тасаввур кардан хеле душвор аст, дигар дар дастаи каталонӣ бозӣ нахоҳад кард. Дар баробари ғаму андӯҳи мухлисони як нафарро метавон алоҳида ишора кард, ки дар гирдоби ғаму андӯҳ қарор дорад. Гап сари Серхио Агуэро меравад. Бозингари аргентинӣ ба хотири бозӣ кардан дар як даста бо Месси ба Барселона омад. Акнун, ки Месси аз Барса рафт, Агуэро бо кӣ бозӣ мекунад? Маълум аст, ки ӯ профессионал аст ва дар майдон ҳама барои нишон додани бозии хуб талош хоҳанд кард. Аммо бо он ҳаловате ва кайфияте, ки бо Месси бозӣ мекард, аз он дараке нахоҳад буд. Ҳамчунин хабарҳои баромаданд, ки Агуэро баъд аз ҳолат бо Месси мехоҳад тарки Барселона кунад. Аммо ба куҷо меравад? Сити дигар ӯро қабул намекунад. Агуэро барои Сити нолозим шуд, ки шартномаашро тамдид накарданд. Дар дастаҳои дигари Англия Серхио худ бозӣ кардан нахост. Дар худи Барселона ҳам баъд аз рафтани Месси мавқеи Агуэро норӯшан мешавад. Месси дар Барса қадру манзала дошт. Аз шону шӯҳраташ истифода карда барои Агуэро як ҷоро дар майдон пайдо мекард. Аммо баъд аз рафтани Месси кӣ ӯро дастгирӣ мекунад? Ӯ солҳои тӯлонӣ ҳамчун футболбози хатти ҳамлаи марказ бозӣ мекард. Барои Куман интихоби якум Мемфис Депай хоҳад буд. Яъне дар ҳар сурат Агуэро бозингари ҳайати захиравӣ менамояд. Агар ӯ воқеан ҳам ба қарори рафтан биёяд, ин кори осон нахоҳад буд. Ӯ бо Барса шартнома дорад ва акнун бепул ба ҳеҷ ҷо рафта наметавонад. Як роҳ аст, иҷора. Агуэро метавонад ба ҳайси бозингари иҷоравӣ ба дастаҳои дигар равад. Аммо додани Суарес ба Атлетико барои Барса дарс шуд. Яъне агар ин гуфтаҳо ҳақиқат дошта бошанд, Барса футболбози аргентиниро ба сафи рақибон намедиҳад, то устухон дар гулияш нашавад. Ва ҳамчунин ҳамин рӯз хабар баромад, ки Агуэро аз сабаби травма то охири моҳи ноябр бозӣ кардан наметавонад. Яъне агар гӯем, ки баъди рафтани Месси Агуэро ҳам рафт, хато намекунем. Барои Мбаппе имконияти воқеӣ рафтан аз ПСЖ пайдо шуд. Ҳамаи гап боз ба Месси ва рафтани ӯ аз Барса вобастагӣ пайдо мекунад. Рафтани футболбози аргентинӣ аз Барса метавонад дар ҳаёт ва карьераи чанд футболбоз нақши муҳим дошта бошад. Аз ҷумла Агуэро тоқати рафтани Мессиро тоб наоварда аз Барса рафтанист. Эҳтимолан Месси минбаъд дар ПСЖ бозӣ мекунад. Омадани эҳтимолии Месси ба ПСЖ ҳамаи дарҳоро барои Мбаппе мекушояд. Орзуи бозӣ дар Реал ҳеҷ гоҳ ба амалшавӣ монанди имрӯзон наздик набуд.
خیلی که گفتم مسی با PSG خیلی نزدیک است. در یا زود در جریان ماه اوگوست ما خبر رسمی شرطنامه بستن مسی رو با پاریژ پیدا خواهیم کرد. ترانسفرهای راموس، وینالدوم، حکیمی، دوناروما و حتی آمدن مسی فوتبال فرانسوی رو در پاریژ نگاه داشتن نمیتواند. او همون طوری که از بستن شرطنامه نو دست کشیده بود در قرار خود استوار است و آن را تغییر دادنی نیست. تا امروزها در فرانسه باوری داشتند که مباپه تا انجام شرطنامه همکاری خود یعنی تا تابستان سال 2022 در پاریژ بازی خواهد کرد و بعدا با پایتخت فرانسه پدرود میگوید. اما خبرهای گزارش مسی با PSG وضعیت را 180% تغییر میدهد. روزنه ترانسفری تقریبا یک ماه دیگر گشوده خواهد بود. در این فرصت فاصله چند پرنده خرد و بزرگ از اون میگذرند که اساس‌ترینشون میتونند مسی با PSG و مباپه با ریال باشد. شما در این باره چی فکر دارید دوستان؟ حتما فکرهای خود رو در کامنت‌ها نویسید. با همین تمام باید دارم که ایجادکاری من با شما پسند میآید. لایک، کامنتار و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.